дӯстони азиз, сарпарасти видеороликҳои канали мо компанияи софсавдо мебошад, ки дар он ҷо шумо метавонед дороҳои гиёҳӣ барои рехтани мӯи сар, ришро ғафз кардан, сафедии пӯсти бадан, худро фарбе ё хароб кардан ва дигар бемориҳое, ки дар рӯи экран мебинед. Барои дастрасӣ кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. Доставка дар Москва ва Санкт-Петербург дар муддати 1 соат ва ба дигар шаҳрҳои Россия дар муддати 3 ё 4 рӯз. Софсавдо. Ба ҳама дард даво. бародаро ба қай фурӯшӣ савдо рафтаисаз бародаро ҳар диша чанд кеяка ҳар диша чанд гирифтаиса 17400 ҳар диша 17400 савдо кайсанина бародаро савдош кайсанина ира қатинаи бародаро 17400 савдо шудесан 17400 ҳар ямёра ин бародар савдо кайсад бародаро ба қара 18000 мега ба қай боқидаги тайёр бозорда 15000 16000 кайсан розӣ нест дақиқа мега бародаро ба қай фурӯшӣ нархша 18000 мега савдо шуд нархша 18000 иншоалло ба қара биди бародаро роҳат ягон савдо шудак дар бозорда чандишкам боли савдо шуда нест дар бозор бародаро ба қайна нақша чанд кай чанд не 13000 мега савдо мешавад равиша 13000 бародаро ба қай фурӯшӣ ба қай калонтарин дар бозори ҳоҷи шариф нархша 25000 мега ай ба қара хитон бинед бародаро чӣ хелай 25000 мега бо савдо мумкин шавад ин бозор чанд кайса сака бозор чанд кайса 18000 бозорда 18000 кайса наметеш дақиқа бародаро ба қара тамошо кунед аз бозори ҳоҷи шариф 25000 бародаро ина ба қа 11000 гуфти нархша 11 нархша 11000 мега бозор чанд шарака бозорда 10000 шканда 10000 надодаст бародаро ба қа нархша 8500 мега нархша 8500 бозор чанд карака бозорда 79 78 ҳар хел кайса наметеш дақиқа бародаро ба қа чанд кай накшака 11000 мега 10600 10700 кайса наметеш ё расчёт надори вақте ки шумо чак инак чоме висёнка кунед 12000 мега бозорда 700 кайса ба қа бародаро нархш 11 бусяка 11 нархш 11000 бозор 10200 10300 кайса наметеш дақиқа
11 бо савдо мақсад мешавад. Бародарои буқа нархша 18000 мега. И бозор чанд карака? Бозор чанд? Бозорда 15000 шкайсан. 15000 мухим розӣ нест. 18000 мега. ира 14000 нав халдаги бародарон. 14000. Иш яка? Иш 14800. Иш 14800 халдаст. 14800. Нера 7800 нав халдаги бародарон. Нав халдасташ. 7800. Ёшак соҳибош нест ки пурсем. Соҳибош нест. Бародаро буқа нархша 9000 гуфти нархша 80 кайсанш бародар 84 кайсанш розӣ нест. бародаро буқои буқирагӣ иша 9000 мега, иша 8500. این زرد است ایشا نهانی مازاد ایرا بازار چندی کیسه سکا 87 ایرا 87 کیسه نه اوشا چی 78 بخرا 10000 میشه 10000 میگه بو ساودا میشه. این بازار چند داره شر بچا 95 92 بازار 92 9200 شکایت بازار 9200 شکایت بخای سیاه برادرو نرخش 10500 میگه 10500 میگه بازار چند داره کا 10500 میگه بازار ده 10500 شکایسان نداده ایستش در 10500 برادرو با قوی فروشی ایش 13000 گفتی اکا اکا جان ایش 13000 ایش چند؟ ایش 11000 میگه ایش 13000 بازار ده 10500 شکایسان او را نهنیم ده فرخیده او سودا میشه خوی بخیده که برادرو خوی بهتر برادرو بقای بخیدگی نرخش 11000 میگه بازار ده 10100 شکایسن ها 100 کم 10 9900 9900 بازار ده 9900 شکایسن برادرو خیلی خوبه برادرو بقای زرد نقش چند که کن؟ 67000 میگه بازار ده 60000 شکایسن 8 کیلو کنده زیان خودم دادم قیو شمالی برادرو بقا نرخش 9000 میگه بازار چند کرکه جان؟ بازار هر خیلی نرخش کیسان